перукур омадем, магазин омадем, аллакай яда чи дар кораимона мегирим Аҳмадҷон. Уна эмоил давҷа шитай. Аҳмадҷон қатима. Чё так долго? Ҳам хеле поём фур омадистем. Инҷа магазин омадем. Ҳам хеле сапагиё доштиян. Аз сени. Беҳад махкум шид мада. Намеш. Нархаш. Ҳам 2000 бигем, 2100 сом. Яз инҷа духтаро бо ҳастай. Най хеле хушруд, яъни магазин якум бор омадем. Ҳам хеле бисёр обуфошон ки мо ҳам хеле тамошо омадем. Лекин шмада маҳқул шид, намедонам озӣ пушша бинед чӣ хушрӯи каблукуш. Аҳ магазинави ячни яч маҳқул меша. Ҳар хел фасонош ха. Ҳам назар ба дига магазино арзонтар. Инҷа тоҷику савдо мекунам. Бачои мо ба дуд овардестиян магазине. Каблукак шабини чанд ҳай? 999 сом. И бачои мо магазина ба дуд овардам. И кроссовкиё хариҷошда. Кроссовкиё шабини 599 сом. Арзон ки кроссовкиёшон 1799, 1800 сом. Манаи кроссовки. Мадам сапак чи маҳқул шид. Байни цвет инехи цвет омада маҳқул ай хушрубдаишан. Кроссовкиёи чанд сом боша? 1300 сом. Хеле арзон. Наздики хона даим ма наимадам ягон бори магазин. Манаи кроссовкиро бинед чӣ хушрӯй. 1500 сом. 1500. Ҳам хеле бисёр ай ки. Ина хеле ман мегуфтам ки эмоилҷони ма хӯрава. Ман хушрӯ ба ҳазур бигардам. Бароям кайласкара мегирем ки хӯрава. Хона рафтай. Хеле арзон. Манаи кроссовки. Салли аля Мухаммад. Бикаем мальтрам. Гушота. Tamam. Зачем? Чтобы вот так делать. Дар кор нест. Ҳазор сом. Сафед чамда. дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, мо айберо омадем. Инҷа чӣ хеле ки мебинем, барои бачаҷоно дута мӯзача гирифтам. Мӯзачаҳои резинӣ. Бачаҷоно худшон вибр кардан. Нархшон боша 555 сом бигем. Беҳад мӯзачаҳои хушрӯи резинии сабукакан. Эмомалҷон барои худаш ҳам свети кабута вибр кард, соникай гуфта. Дарунашон камтарак хеле мулоима ки латача дора.
аҳмаҷон боша дига хел свети сабз вибр кард ки ранги салдатӣ гуфт хако озира кӯдако хучон дига вибр мекунанд духтаро боронгари сар шудагия дига ба кросовки намешава сера оно дар даруни об медуроянд кросовкиашон тар меша пошон тар меша бугем немихе музачаҳои резинӣ гирифтумшона даруни аҳмаҷонам маҳсича дора маҳсичаи беҳад хушрӯяки ғавсакак нешаки наски напӯшаву фақат ам маҳсичаоша пӯшаву баъд музачаоша немихе духтаро ма дига хел мехостум дарозтарака неким дарозтарака вибр накардам кӯдако хучон ба дили хучон озира кӯдако чӣ хеле ки медонед хучон вибр мекунанд хучон маҳқул мекунанд иҷа чӣ хеле ки духтаро мебинед мудда соат 10:30-11 шабай ман барои саҳар немихе камтар манту тайёр кардам печондум 3 лист 4 лист чид ба фикр мантушники ма майдаҳакай кӯдакои ма дар иҷа хобанд тез печондум мемонум ки мепазаву баъд саҳарда чӣ мекунам гарм мекунам амихе кӯдако мешинанд мехӯранд беҳад мантуро дӯст медоранд бароямо хостум ки пешакӣ тайёр кунам дига саҳари хта ғам наметӣ мехезиву тайёра ё ки каша мекунӣ ё ки намекунӣ гуфта мисол авқоти обедам тайёра немихе духтаро ба ҳаминҷа мондагим ки иҷа мантуи ма 45 минута тайёр мешава баъд мекушумша духтаро ма дар ҳаминҷа видеои имзора ба анҷом мерасам то видеои оянда худованд нигаҳбон бошадона